Салом ба ҳама. Дар ин дарси хеле ки гуфтем дар дарси гузашта дар бораи лампаи б коробка, яъне б коробка истифода набурда, фақат айдрони шит, ай автомат меояд включател ва мерава лампочка б истифода аз коробка. ҳозир тарзи пайвастшо ба шумо нишон медиҳам. Маромад тамошо кунед. Аввал мо чӣ кор мекунем? Аввал дар инҷа мо пайваст кардем лампара. Сим аз даруни бигем шит мегирем. Даруни шити хона якта фаз, якта нол, якта земля ранги пештара гуфтагим. Нол, якта фаз, нол якта фаз, якта ранги гуфтагим пештарану земля. пайваст мекунем он тараф шуда шит мода як тарафи дига мемона. Мегзор ки лампа набоша. Меорем сима дохили включател. Дохили включател меорему. Линияи фазе ки додем, хеле китобтаи дар инҷа. Линияи фазе ки додем, дар инҷа ина пайваст буд. Мо фаза чикор кардем? Бридем. Фаза бридем, нол қати земля, прямой лампа дарафтагӣ. Ҳамин ҷои фази бридагӣ мода чӣ пайдо меша? Якта сим буд, дута сим меша. Ҳамин ҷои дута симда мо чикор мекунем? Включатели яктага ёки включатели дутага боша, в принципе дигари қати пайваст мекунем. Включатели яктага мо чӣ? Даромад, баромад. Як тарафша тарафи даромада. Тарафи дигарша тарафи баромад. ва дар ҷои худаш чӣ мегузорем. Хеле ки дида истодед, пас аз пайваст кардан дар инҷо мо метавонем бубинем ки фази омадагӣ аз байн калта шудагӣ через включател, яъне ба дохили включател ворид мешавад. Агар пахш кунем пайваст мешавад, бо давом ток меравад. Дута симе ки мебинед земляу нол бигем, ин дута сим бояд қафои включателя чуқуртар канда дар қафои вай ҷо карда шавад. Ёк включатели берунӣ бошад, метавонем дар дохили включатели берунӣ ҷо кунем. Пас аз пайваст кардан мо метавонем болои включателро маҳкам карда ва санҷида бубинем. Ҳаминтавр гирон мекунем ва тафтиш мекунем. Окей, гирон шуд. бе ягон камбудӣ кор мекунад. саломат бошед то дарсҳои дигар.